ҳаёти имрӯзаи одамонро бе истифодаи телефони мобилӣ тасаввур кардан ғайриимкон аст. Телефонҳои муосир вазифаи MP3 плеер, компютер, дастгоҳи акосӣ, камераи сабт ва ғайраро иҷро намуда мушкилоти одамонро осон мегардонанд. Коргарон, донишҷӯён, мактабачагон ва ҳатто пиронсолону кӯдакон имрӯз аз телефони мобилӣ васеъ истифода бурда, баъзеҳо бо худ ду ва ё зиёда телефони ҳамроҳ доранд, вале истифода аз меъёри зиёди телефони мобилӣ ба саломатии инсон зарар дорад. گفتم لازم است که چند ما با تلفن ها بسیار گپ زنیم، همینقدر ضرر داره. وقتی که ما گپ زنیم با تلفن ها، بسیار آدم ها تلفن ها را سخت می‌طلبند. این ضرر می‌کند. متخصصان соҳаи тиб оид ба бемориҳои асаб ва фалаҷи мағзи сар ба мо иброз намуда қайд карданд, ки истифодаи аз меъёр зиёди телефони мобилӣ шахсро ба заъфи асаб гирифтор намуда, мавҷҳои нурҳои электромагнитии он ба шахс оҳиста оҳиста таъсири худро мерасонанд. яке аз оризаҳои заъфи асаб ин фишорбаландӣ мебошад, ки дар натиҷа гардиши хун вайрон ва рагҳои майнаи сар тағйир меёбанд. солҳои охир нафароне ки аз омоси майнаи сар азият мекашанд зиёд шудаанд. агар 10 сол пеш 50-70 нафар дар як сол ба бемории омоси майнаи сар ба духтурон муроҷиат мекарданд, солҳои охир теъдоди чунин беморон ба 200-300 нафар расидааст. ин танҳо шумораи нафаронест, ки дар дохили кишвар муолиҷа меёбанд, ҳолон ки боз ҳастанд бемороне ки дар хориҷ табобат мегиранд. бино ба тадқиқоти як нафар мутахассиси соҳаи магнитобиология, ҳангоми суҳбати беш аз 25 дақиқа тариқи телефони мобилӣ дар як рӯз, инсон ба дарди сар гирифтор шуда, хастагӣ ва камҳаракатиро эҳсос мекунад. дар чунин маврид шумораи унсурҳои сафед дар таркиби хун кам мешавад. ҳамчунин таъкид намуданд, ки имрӯз телефони мобилӣ як ҷузъи ҷудонопазири ҳаёти инсон гашта, бисёр нафарон бе он зиндагии худро тасаввур карда наметавонанд, ки ин хеле таассуфовар аст. соли 1876 александр бел, шаҳрванди амрико, аввалин маротиба телефонро кашф намуд. сараввал он дастгоҳи калон буда, алоқааш он қадар хуб набуд, вале инсоният бо ин кашфиёт қонеъ нагашта, телефонро сол то сол такмил дод. 3 апрели соли 1973 мартин купер аввалин бор тариқи телефони мобилӣ занг зад, ки он асбоби калонҳаҷми 1.5 килограмма буда, 12 тугмача дошт ва танҳо 35 дақиқа кор мекард. имрӯз телефонҳои мобилӣбошан ҳаматарафа такмил ёфта, рӯз то рӯз дида таҷдид мегарданд. истифодаи ҳар як техника қонуну қоида ва меъёри муайян дорад. ба гуфтаи мутахассисон, безарурат набояд аз телефон истифода кард. истифодаи ками телефон ба фоидаи саломатии инсон аст. иброҳими неъмат, Наврӯзи Суннатулло, ҷаҳоннамо.